Салом, бинандагони гиромӣ. Барномаи Ахбори Озодӣ бо охирин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Абдулло Ашуров ҳастам. Салом. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз, чоршанбе, 4 ноябр. Доналд Трамп иддао кард, ки дар интихоботи президентӣ дар Амрико пирӯз шудааст, аммо натиҷаҳои ниҳоӣ ҳанӯз маълум нест. Тасҳеҳи якдафъаина. Бонки Миллӣ қурби расмии сомониро дар баробари доллар якбора 10% поин бурд. Нигаронии мардум боло рафт. Баланд шуд нарх, навом баланд шуд, мисоли гап. Пандемияи коронавирус роҳи ҷаҳонгардонро ба Тоҷикистон баст. Сокинони деҳаҳои дурдаст ва дастёронашон бекор мондаанд. Хар аз мо ба хизмат мекардем, мо хара мехӯрдем, мисол хар аз ҳисоби мо хӯрдем. Доналд Трамп бе пешниҳоди далеле иддао кард, ки дар интихоботи президентӣ, ки рӯзи 3 ноябр дар Амрико доир шуд, ба номзади демократҳо Ҷо Байден пирӯз шудааст. Ӯ бо иқдоми ҳуқуқӣ ҳам таҳдид кард. Ин дар ҳолест, ки натиҷаҳои овоздиҳӣ дар иёлоте ба монанди Пенсилвания, Висконсин, Мичиган ва Ҷорҷия ҳанӯз пурра ҳисоб нашудааст. Байден гуфт, бовар дорад, ӯ барои даст ёфтан ба 270 овози ҳайати интихоботӣ наздик мешавад. Тафсилоти мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Тоҳири Сафар. Барои 4 соли дигар ҳукумати Доналд Трамп ё Ҷо Байден? То рӯзи интихобот бештар аз 100 миллион амрикоӣ ё ҳузурӣ, ё аз тариқи почта рай доданд. Миллионҳо нафари дигар дар аҳди пандемия ва бо тарс аз тазоҳурот дар рӯзи интихобот рай доданд. Азбаски мо аркони муназзаму мустаҳками демократияро дар Амрико дорем, ман умедворам, ҳама чӣ хубу ором мегузарад. Райдиҳӣ дар марказҳои умумии калисо ва аз ҷумла дар ин масҷиди Лос-Анҷелес сурат гирифт. Муҳим аст, мо аз ин ҳаққи худ истифода барем, чун аз роҳ ба тағйирот дар кишвар таъсир мегузорем. Як тарафдори Байден гуфт, барои тағйирот рай додааст. Ин мард ҳам, ки тазоҳурот ба зидди табъизи нажодӣ ӯро ташвиқ кардааст. Соли гузашта дар ин ҷо мардум фаҳмиданд, ки мо бояд ба нобаробариҳои иҷтимоӣ ва пешқазоват таваҷҷӯҳ кунем. Ин мард мегӯяд, интихоботи мазкур фавқулода аст, чун ба ақидаи ӯ кишвар дар роҳи дуруст аст. Ман рай медиҳам, то дигарбора Амрикоро олӣ созем. Ман ин ҷо касеро интихоб мекунам, ки кишварро роҳнамоӣ кунад. Дигарон ҳам мувофиқанд, ки вазъи Амрико дар аҳди Трамп хуб шудааст. Ба ман маъқул аст, ки президент Амрикоро дар ҷои аввал мегузорад. Ман бовар дорам, ки ҷумҳурихоҳон дуруст мегӯянд. Ин муҳоҷир мегӯяд, Амрико дар аҳди Трамп бегонаситез шуд. Ҳамаи мо муҳоҷирем. Ҳамин кишвар ҳамаи моро бузург кардааст. Агар чунин сиёсати Доналд Трамп идома кунад, ин кишвар деворкашида мешавад, ки мо қабул надорем. Ин нигаронӣ ҳаст, ки номзадҳо ё райдиҳандагон натиҷаҳои интихоботро напазиранд. Ба фикри ман, дар ниҳоят кишвар бояд натиҷаҳоро пазирад, ягонаву ҳамбаста бошад, ҳар натиҷае буд қабул кунад. Натиҷаҳои ниҳоӣ шояд баъд аз рӯзҳо ё ҳафтаҳо эълон шавад. Меъёрҳои интихоботӣ дар ҳар аёлат фарқ мекунанд. Мо баъзе аз натиҷаҳои пешакиро ба даст меорем. То рӯзи ҷумъа натиҷаҳои ниҳоиро надорем, чунки то он рӯз бо почта ба мо мерасанд. Дар Пенсилвания Бет Ҷобсон, тарафдори Байден, мегӯяд, ҳамаи райҳо бояд ҳисоб шаванд. Ман дуо мекунам, ки ҳар рай ҳисоб шавад. Мо набояд девонагӣ кунем. Бигзоред ҳисоб кунанд. Биёед муколама дошта бошем, чун дар оилаи ман баъзеҳо назари дигар доранд, вале бо ин ҳам ман онҳоро дӯст медорам. Оё ҳама чӣ дуруст тамом мешавад ва ҳарду ҳизб натиҷаҳоро мепазиранд? Амрикоиҳо ва тамоми ҷаҳон мунтазири ҳамин натиҷаҳо ҳастанд. Бинандаи арҷманд, мо лаҳза ба лаҳза натиҷаҳои интихоботи президентиро дар Амрико пайгирӣ дорем ва бо охирин таҳаввулоту назарҳо аз Тоҷикистон метавонед дар вебсайти озодӣ.org ошно шавед. Қурби расмии сомонӣ, пули миллии Тоҷикистон, дар баробари доллари амрикоӣ ва дигар асъори хориҷӣ поин омад. Агар рӯзи 3 ноябр дар бонкҳои Тоҷикистон 1 доллар ба 10 сомониву 34 дирам баробар буд, рӯзи 4 ноябр ба 11 сомониву 30 дирам расид. Бонки миллӣ қурби нави сомониро тасҳеҳи якдафъаина номид. Бори охир моҳи марти имсол қурби сомонӣ дар баробари доллар ба якборагӣ 5% поин омада буд. Тафсилоти мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Мулло Раҷаб Юсуфӣ аз шаҳри Душанбе. Бонки миллии Тоҷикистон рӯзи чоршанбе сабабҳои боло рафтани қурби расмии долларро шарҳ дод. Намояндагони бонк дар изҳороте гуфтанд, ҳадаф аз ин тасмим коҳиш додани фишорҳои қурбӣ ва аз байн бурдани фарқият дар бозори байнибонкӣ аст. Дар изҳорот ба вазъи номӯътадили иқтисоди ҷаҳонӣ ва коҳиш ёфтани қурби пули миллии шарикони рушди Тоҷикистон ҳам ишора шудааст. Болоравии қурби расмии доллар дар ҳолест, ки ҳафтаҳои ахир соҳибкорон аз камчинии шадиди доллар дар бонкҳо шикоят доштанд ва гуфтанд, ки бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон аслан ба касе доллар намефурӯшанд. Чунин вазъият асосан соҳибкоронеро нигарон карда буд, ки ба воридоти маҳсулот аз хориҷа машғуланд ва доллар барои онҳо хеле зарурӣ аст. Соҳибкорон аз он нигаронӣ карданд, ки агар Бонки миллӣ сиёсати қурбии худро тағйир надиҳад, мумкин аст дар ҳафтаҳои оянда воридоти маҳсулот кам шуда ва бозор ба камчинии маҳсулот рӯбарӯ шавад. Вале болоравии қурби доллар дар Тоҷикистон тақрибан ба зиндагии аксарият рабт мегирад, чун бисёриҳо аз ҳоло нигаронанд, ки болоравии қурби доллар боз ҳам баҳонае барои боло бурдани нархҳо дар бозор мешавад. Хуб, баланд шуд, нарх навом баланд шуд, мисоли гап. Ҳеҷ гирифта наметавонем, мисол нархҳо баланд. Нигаронии сокинон дар ҳолест, ки Бонки миллии Тоҷикистон гуфтааст, сабабҳои асосии паст шудани қурби расмии сомонӣ ин идома ёфтани тавозуни манфии савдои кишвар, кам шудани пулҳои интиқолӣ ва сармояи хориҷӣ ба кишвар ва вобаста ба ин кам шудани пешниҳоди асъори хориҷӣ дар бозори дохилӣ ба ҳисоб меравад. Камбуди доллар барои иқтисоди Тоҷикистон дар солҳои ахир ба яке аз масъалаҳои муҳим табдил ёфтааст. Мақомон чунин ҳолатро эътироф мекунанд ва мегӯянд, сабаби ин кор манфӣ будани тавозуни савдои хориҷии кишвар аст. Агар соддатар бигӯем, Тоҷикистон солона бо маблағи беш аз 1 миллиард доллар ба хориҷа маҳсулот содир мекунад, вале дар иваз аз хориҷа ба маблағи беш аз 3 миллиард доллар ба кишвар маҳсулот ворид мешавад. Зимнан дар бозори арзи хориҷӣ дар Тоҷикистон на танҳо қурби доллар, балки евро ва рубли русӣ ҳам назар ба як рӯзи пеш боло рафт. Бо гузашти 3 даҳсола аз қатли журналистон дар Тоҷикистон, пайвандонашон дар бораи қотилони онҳо маълумоте надоранд ва ҳанӯз мунтазири тантанаи адолат ҳастанд. Тафтишот рози куштори хабарнигорони тоҷикро ҳанӯз ошкор накардааст. Дар рӯзи хатми беҷазоӣ нисбати қотилони журналистон, ҳамкоронам Амриддин Олимов ва Алишер Зарифӣ ба хонаи ду журналисти кушташудаи тоҷик рафтанд. Хосият Шералиева аз зумраи онҳоест, ки солҳо боз мунтазири муҷозоти омилони марги шавҳараш аст. Шавҳари ӯ Муродулло Шерализода 28 сол қабл 5 майи соли 1992 дар назди бинои кунунии парлумони Тоҷикистон ба қатл расонида шуд. Ӯ аз аввалин журналистони қурбонии ҷанги шаҳрвандӣ гуфта мешавад. Шерализода нахустин сармуҳаррири рӯзномаи «Садои мардум» ва депутати халқии Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон буд. Ба нақси ҳамто хай хосият ман рафтам, ирӯз вай дорем, гуфт, сессия. Ман гуфтам, барори кор, гуфтам, роҳи сафед, гуфтам. Ҳамин буромадану бачам ҳамин дилам ҷува зад. Саҳаре шуд, ки бачам дар тахта, гуфтам, хера кушодара. Кушоду буромад, рафт. Гашта омад, очаҷон, те ҷиғ сасодям. Мебуром. Аз Муродулло Шерализода 4 писар мондааст. Як нафараш муҳоҷири меҳнатӣ, як писари дигараш зиндагии алоҳида дорад ва 2 нафар аз фарзандон ҳамроҳи модарашон ба сар мебаранд. Баъзе масъулони ниҳодҳои ҳукуматӣ бо нашри матлабҳои қатли Муродулло Шерализодаро кори дасти ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ номиданд, вале раҳбарияти ин ҳизб чунин иттиҳомотро беасос медонад. Пайвандони Муродулло Шерализода ягона хонаводае нест, ки дар бораи марги ӯ то ҳанӯз ба пурсишҳои худ посух наёфтаанд. Журналист Хушвақтшоҳ Муборакшоев аз қурбониёни дигари солҳои ҷанги шаҳрвандӣ гуфта мешавад, ки ба қавли пайвандонаш бо вуҷуди талошҳо ҳатто натавонистанд ҷасади ӯро пайдо кунанд. Ман гуфтам, охир инҷо одамои бегона, одамои ва мегӯяд, ман ҳамашон қади кор кардагӣ, ман ҳамаи миллат ман ҷура дорам, ман намерам ягон ҷо, мара ҳеҷ кор карда наметавонам. Баъд чӣ шуд? Хе, мо рафтем. Баъд як моҳ хабари мурдашон омад. Хушвақтшоҳ Муборакшоев дар телевизиони Тоҷикистон ва газетаи «Садои мардум» кор кардааст. Бар асоси гуфтаҳои хонавода ва бархе ҳамкорони собиқаш, моҳи декабри соли 1992 ӯро аз автобуси рақами 22 пойтахт афроди ношинос иҷборан бароварда, бо ҳамин беному нишон шудааст. Хонаводааш дар Душанбе мегӯянд, то ҳанӯз қазияи бенишон шудани ӯ барояшон маълум нест. Ба қавли коршиносон, дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ дар бесарусомониҳо имкони додхоҳӣ набуд, вале имрӯз зарурат пеш омадааст, ки қазияи марги журналистон бештар таҳқиқ шавад. Пайдо кардану ҷустуҷӯ кардани қотилону гунаҳгорону ино вазифаи албатта бошарафонаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ. Аз онҳо хоҳиш мекунем мо, ки ҳамеша дархост мекунем, ки бояд ки дар ин росто бояд як корҳои хубро анҷом диҳанд. Пандемияи коронавирус дар Тоҷикистон бештар ба арсаи сайёҳӣ ва ё туризм зарба зад. Сокинони деҳаҳои наздик ба минтақаҳои сайёҳӣ мегӯянд, пандемия роҳи ҷаҳонгардонро баст ва онҳо, ки аз ҳисоби роҳбаладӣ ба сайёҳон даромад доштанд, бедаромад монданд. Аз ҷумла сокинони деҳаи Артуч дар шаҳри Панҷакент, ки аз ҳисоби сайёҳон фоида мегирифтанд, бекору бедаромад монданд. Гузориши ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ аз ноҳияи Панҷакент. Муҳиддин Ҳасанов, сокини деҳаи дурдасттарини Тоҷикистон, ду харро ба маблағи 5000 сомонӣ харид ва умед дошт, имсол ба сайёҳони хориҷӣ хидмат мекарду ризқу рӯзии 25 нафар фарзанду набираҳояшро меёфт. Хар дар ин баландкӯҳҳои мушкилгузар ягона василаи одамкашониву боркашонӣ аст ва садҳо сайёҳро ба минтақаҳои сайёҳатӣ мекашонад. Вале имсол бо пайдоиши пандемияи COVID-19 ҷаҳонгардон наомаданд ва харҳои Муҳиддин Ҳасанов бекор монданд. Хар аз мо ба хизмат мекардем, мо аз пишти хара мехӯрдем. Мисол, хар аз ҳисоби мо хӯрда истодааст. Мо дигар роҳе надорем. Мо аз Худои таоло умед дорем, ки ҳамин коронавирус нест шаваду туристҳо биёнену бо зиндагии дурдасти мо, ки аз шаҳр вай дар ҷои дур аст, бо беҳтар. Деҳаи Артуч бо табиати зебо ҷои гардишгарони дохиливу хориҷӣ аст ва беш аз 700 хонаводаи инҷо, ки замини кишоварзиву ҷои кор надоранд, дар фасли гармо чашм ба роҳи сайёҳаткунандагон ҳастанд. Ҳавлии Нурмаҳмад Беков аз моҳи май то ноябр қароргоҳи меҳмонон аз Аврупову Русия аст ва сайёҳон ба хонаи ӯ тавассути ширкатҳои сайёҳӣ роҳ меёбанду ҳақмузд ҳам медиҳанд. Дар ҳолате онҳо буданд, албатта роҳ ба мо хеле таъминот боз зиёд мешуд. Мо мардуми деҳаи Артуҷ харкоро мо кор мекардам, мо роҳбалатҳо доштем, повар доштем, инҳо на карда мехӯранд. Аз сабаби ҳамин хай пас омад нисбатан шароити мо. Бахши сайёҳии Тоҷикистон, ки солҳои ахир мақомот бештар аз рушди он суҳбат мекарданд ва ба ояндаи хуби он умед доштанд, дар давраи пандемия зарбаи сахт дидааст. Дар 9 моҳи соли ҷорӣ 355 ҳазор хориҷиён ба Тоҷикистон омадаанд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёда аз 62% камтар аст. Бинандагони азиз, вақти барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Ахбору гузоришҳои дигарро зери нишонии озодӣ.org сомонаи Радиои Озодӣ метавонед бихонед ва дар саҳифаи Озодӣ Видео дар шабакаи иҷтимоии Ютуб тамошо кунед. Фардо субҳи барвақт Навиди бомдодиро бо хабарҳои наву тоза аз шаҳри Душанбе Сарвинози Рӯҳулло тақдими шумо мекунад. То мулоқоти баъдӣ, Худо нигаҳдори шумо.